ассалому алейкум бинандагони гиромӣ, нашунавбати барномаи тиловатии вақт аст аз телевизиони Душанбе. манзури шумо дар студия Заринаи Абдураҳмон. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. баргузории маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раиси ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. ташкили ҳамоишҳои маърифатӣ ба муносибати 31-солагии Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе. тақдими шоҳнома ба сокинони ноҳияи Сино арҷу эҳтиром ба таъриху тамаддун ба ин васила. ташкили мулоқоту вохӯриҳои судманд бо хонандагон, ин навбат бо ташаббуси вакилони шаҳрию ноҳиявӣ. 31 октябр таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. 31 октябр таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, раиси ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар маҷлис нахуст лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2026 ва дурнамои нишондиҳандаҳои буҷети давлатӣ барои солҳои 2027-2028 баррасӣ гардид. таъкид карда шуд, ки лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2026 хусусиятҳои фарқкунанда дошта, дар он як қатор муқаррароти нав ва тағйирот пешбинӣ карда шудааст. гуфта шуд, ки дар заминаи рушди соҳаҳои иқтисоди миллӣ даромади буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2026 аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои воридот дар ҳаҷми 65 миллиард сомонӣ пешбинӣ мегардад, ки ҳаҷми умумии он нисбат ба буҷети тасдиқшудаи соли 2025 15.5 миллиард сомонӣ ё 31.2% зиёд ва ба 33.3% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ дар соли 2026 баробар мешавад. дар буҷети давлатӣ барои соли оянда ҷиҳати маблағгузории соҳаҳои иҷтимоӣ 29.5 миллиард сомонӣ пешбинӣ шудааст, ки 44% ҳаҷми умумии хароҷоти буҷет ё 15.1% маҷмӯи маҳсулоти дохилиро ташкил медиҳад. чунин хароҷоти зиёд ба ин соҳаҳо аз ҷумла маорифу тандурустӣ нишона аз таваҷҷӯҳи баланди ҳукумати кишвар ба рушди сармояи инсонӣ арзёбӣ гардид. доир ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2026 ва дурнамои нишондиҳандаҳои буҷети давлатӣ барои солҳои 2027-2028 ва лоиҳаи барномаи қарзгирии берунаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2026 ва дурнамои нишондиҳандаҳои он барои солҳои 2027-2028 вазири молия Файзиддин Қаҳорзода гузориш дод. таъкид карда шуд, ки барномаи қарзгирии берунаи давлатӣ 52 созишномаи қарзӣ аз ҷумла 36 созишномаи қарзии амалкунанда ва 16 созишномаи дар сатҳи мувофиқатсозӣ қарор доштаро дар бар мегирад. ҳадаф аз таҳияи барнома амалӣ намудани назорати дахлдор дар самти ҷалби маблағҳои қарзии хориҷӣ ба Тоҷикистон ва роҳ надодан ба андӯхти назоратнашавандаи қарзи берунӣ мебошад. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дастур доданд, ки барои дарёфти роҳу василаҳои афзун намудани даромад ба буҷети давлатӣ аз ҷумла тавассути тезонидани раванди рақамикунонӣ, гузаштан ба пардохтҳои ғайринақдӣ дар ҳама соҳаҳо ва истифодаи васеъи технологияҳои муосир дар гузаргоҳҳои сарҳадию гумрукӣ чораҳои иловагии муассир андешида шавад. дар бораи лоиҳаи барномаи давлатии мақсадноки рушди илмҳои риёзӣ дақиқ ва табиӣ барои солҳои 2026-2030 вазири маориф ва илм Раҳим Саидзода гузориш дода, аз ҷумла иттилоъ дод, ки барномаи мазкур бо мақсади идома бахшидан ба низоми самарабахши дастгирӣ ва рушди илмҳои риёзӣ дақиқ ва табиӣ баландбардоштани самаранокии таҳқиқоти илмӣ ва татбиқи
технологияҳои инноватсионӣ, ҳамгироии нерӯҳои илмӣ ва технологӣ ба самтҳои афзалиятдоштаи рушди иҷтимоӣ ва иқтисодии кишвар таҳия гардидааст. дар кори маҷлис ҳамчунин дар бораи пешниҳоди Маҷлиси вакилони халқи ноҳияи Сангвор дар хусуси ба категорияи шаҳрак мансуб донистани деҳаи Тавилдара ва номгузорӣ намудани он, дар бораи омодагӣ ва баргузор намудани конфронси чоруми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ва дар бораи таъсиси муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Хуталон гузориши шахсони масъул шунида шуд. дар фароварди кори маҷлис президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои амалисозии барномаҳои давлатӣ, татбиқи қонунҳои амалкунанда ва дигар супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба масъулини вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ супоришҳои мушаххас доданд. дастурҳои дигар ҳамчунин барои дар сатҳи баланди ташкилӣ гузарондани чорабиниҳо дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026, ҷамъоварии беталафи меваю сабзавот, захираи кофии маводи хӯрока ва сӯзишворӣ, вусъати корҳои созандагию ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ғайра дода шуд. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе бахшида ба 31-солагии Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши илмии назариявӣ таҳти унвони Конститутсия таҳкимбахши осоиши давлату миллат доир шуд. Тафсилот дар гузориши Валиҷон Шарифзода. дар кори ҳамоиши илмии назариявӣ таҳти унвони Конститутсия таҳкимбахши осоиши давлату миллат ки бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе доир шуд, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино, шоирону мусобиқадорони меҳнат ва дигар кормандони фаъол аз ҳисоби занон иштирок намуданд. зимни суханронӣ иштирокчиён қайд намуданд, ки ҷумҳурии Тоҷикистон баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ ва арзишҳои низоми демократӣ рӯ оварда эъмори давлати соҳибистиқлолро пеш гирифт. соҳибистиқлолии давлат пеш аз ҳама аз рушди устувори сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиву фарҳангии ҷомеа аз самаранокии қонунгузории ҷумҳурӣ вобастагӣ дорад. пас аз соҳибистиқлолии Тоҷикистон дар таърихи халқи тоҷик давраи нави инкишофи давлатдорӣ оғоз гардид. аз ҳамин давра сар карда дар ҷомеаи навбунёди давлати тоҷикон равандҳои демократиккунонии ҷомеа, ислоҳоти сиёсиву ҳуқуқӣ, иқтисодиву иҷтимоӣ, фарҳангиву маънавӣ ва эҳёи арзишҳои миллӣ оғоз ёфтанд. соҳибистиқлол гардидани ҷумҳурии Тоҷикистон ва инкишофи мустақилонаи минбаъдаи он дар тамоми соҳаҳои мухталифи ҳаёти ҷомеа дигаргуниҳои амиқро рӯи кор овард. давре ки баромадкунандагон зимни маърузаи худ изҳор доштанд, дар раванди таҳия ва қабули Конститутсия бояд ки халқи ҷумҳурӣ имкони ифодаи озодонаи фикру мулоҳизаро нисбат ба арзишҳои конститутсионӣ дошта бошанд. таклифу дархостҳои шаҳрвандон то қадри имкон воқеан дар матни Конститутсия ифода меёбад ва сохти конститутсионии пешбинишуда усулҳои демократии ташкили ҳокимияти давлатӣ бунёди ҷомеаи шаҳрвандиро ҳадаф қарор додааст. дар интиҳо як қатор фаъолзанон бо сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе қадрдонӣ карда шуданд. бо ташкили чорабиниҳои гуногун муассисаҳои шаҳрӣ низ ба солгарди навбатии қабули Конститутсия истиқбол гирифтанд. чунин як ҳамоиши навбат дар китобхонаи марказонидаи шаҳрӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ ташкил шуд, ки аз раванди он ҳамкоронамон Меҳринисои Абдуҳомид гузориш омода кардааст. ҷиҳати иҷрои қарори раиси шаҳри Душанбе аз 23 сентябри соли 2025 таҳти рақами 613 дар бораи таҷдид намудани 31-солагии қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе дар китобхонаи марказонидашудаи шаҳрӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ семинари илмиву амалӣ таҳти унвони Конститутсия ҳомии ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон баргузор гардид. дар семинар олимону донишмандон ва роҳбарияту кормандони китобхона иштирок намуда доир ба нақши таърихӣ, сиёсӣ ва ҳуқуқии Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон маърузаҳои пурмуҳтаво ироа намуданд. дар оғоз роҳбарияти китобхона ҳозиринро бо моҳияти қарори раиси шаҳри Душанбе ва аҳамияти таърихиву сиёсии Конститутсия шинос намуданд. таъкид гардид ки Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун санади тақдирсоз ва пояи давлатдории миллӣ дар таҳкими истиқлолият, ваҳдати миллӣ ва суботи иҷтимоиву сиёсӣ нақши муҳим ва сарнавиштсоз дорад. ҳамчунин қайд гардид ки Конститутсияи Тоҷикистон ба сифати қонуни асосӣ заминаҳои ҳуқуқии давлат, дахлнопазирӣ ва якпорчагии кишвар
манфиатҳои миллӣ, ҳадафҳои сиёсати дохилӣ ва хориҷӣ ва асосҳои иқтисодию иҷтимоии ҷомеаи Тоҷикистонро муайян сохт. Мақсади асосии семинар таҳкими дониш ва маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон, бозтоби нақши Конститутсия ҳамчун санади олии ҳуқуқӣ дар ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, таҳкими пояҳои давлатдории миллӣ ва арҷгузорӣ ба арзишҳои конститутсионӣ мебошад. мақсад аз гузарондани чунин чорабиниҳо ба он хотир аст ки мо дар бораи конститутсияи амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун санади олии ҳуқуқӣ тасаввуроти умумӣ дошта бошем, меъёрҳои конститутсияро дорем ва иштирокчиёни масалан ҳамин чорабинии имрӯза дар китобхона асосан кормандони китобхона ҳастанд ва албатта онҳо бо мардум сару кор доранд, бояд ки худашон пеш аз ҳама дар бораи меъёрҳои конститутсия як дониши муайян дошта бошанд. дар фарҷом роҳбарияти китобхона фаъолон ва иштирокчиёни чорабиниро барои саҳми арзандаашон дар корҳои маърифатӣ ва таҳкими ғояҳои давлатдории миллӣ бо сипоснома қадрдонӣ намуд. Чорабинии мазкур бо ҳадафи таҷлили шоистаи 31-солагии қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, баланд бардоштани ҳисси масъулияти шаҳрвандӣ ва тарғиби ғояҳои давлатдории миллӣ миёни кормандони соҳа ташкил гардид. Конституция аз маҷмӯи меъёрҳои ҳуқуқӣ иборат мебошад, ки муносибатҳои муҳими ҷамъиятиро ба танзим медарорад ва инчунин сохти давлат, шохаҳои ҳокимият ва мақомоти давлатиро муайян мекунад. Ба ин муносибат рӯзи қабули Конституция дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 62 ноҳияи Исмоили Сомонӣ конференсияи илмӣ-адабӣ дойр карда шуд. Гузориш дар ин хусус омода шудааст. Конституцияи соли 1994 аввалин бор Тоҷикистонро давлати соҳибихтиёр эълон кард. Соҳибихтиёрӣ хусусияти хоси ҳар як давлат буда, ҳокимияти олии ягона ва истиқлолияти ӯро дар муносибатҳои хориҷӣ истифода мекунад. Аз ин рӯ соҳибихтиёрии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам асоси сиёсии ҳуқуқӣ ва ҳам самти амалӣ дорад. Ҷамъомади муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 62 ноҳияи Исмоили Сомонӣ низ ба хотири 31-уми солгарди таъсиси рӯзи қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шуда буд. Устодону хонандагон дар ҷараёни конфронс маъруза намуда зикр намуданд, ки дар моддаи 5 Конститутсия инсон ва ҳуқуқу озодиҳояш дар навбати аввал ва зери ҳимояи давлат қарор дорад. Зарурати қабули Конститутсия бо ба даст омадани истиқлолияти кишвар ба миён омад. Дар баробари ин дигаргуниҳои хеле ҷиддӣ олам тақозо мекард, ки санади тоза барои давлати соҳиб истиқлол таҳия ва қабул гардад. ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи Конститутсия ҷашн гирифта мешавад. рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон 6 ноябри соли 1994 бо тариқи райпурсии умумихалқӣ қабул карда шудааст. мо имрӯз дар муассиса бо ҳамроҳии хонандагон рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистонро ҷашн гирифтем ва ҳама хушҳол аз он ҳастем, ки дар давраи ободӣ, сулҳу субот зиндагӣ мекунем. мо ҳамагон кӯшиш мекунем, ки бо донишу малакаи худ ба дастгириҳои пешвои муаззами миллат арзанда бошем ва кӯшиш мекунем, ки Тоҷикистонамонро мисли ҳозира дар оянда ҳам гулгулушукуфон бигардонем. қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳаёти сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии давлати тозабунёди тоҷикон рӯйдоди муҳим ва мондагири таърихӣ буд, ҳаст ва хоҳад монд. Он ҳуқуқу озодиҳои инсонро чун сарчашмаи асоси пешрафти ҷомеа, поягузори соботи кишвар, ваҳдату ягонагии давлату миллат бозгӯӣ намуд. Дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон эътирофу эҳтироми арзишҳои миллӣ, расму оинҳо дар раванди пуртазоди ҷаҳонишавӣ омили воқеии пойдорӣ ва таҳкими истиқлолият арзёбӣ гардидааст. Воқеан дар ҷомеаи суннатӣ, ки асрҳо бо анъаноти вижа шакл гирифтааст, таъмини низоми одилона ва устувор дар пояи меъёрҳои ҳуқуқӣ татбиқ мешаванд. бо мақсади баланд бардоштани донишу маърифати хонандагон ва тарбия намудани онҳо дар роҳияи ватандӯстӣ, мунтазам дар корхонаву ташкилоти ҳудуди пойтахт ва таълимгоҳҳо чорабиниҳои омӯзишӣ ташкил карда мешавад. ҳамоиши навбатӣ дар ин замина бо иштироки омӯзгорону хонандагон дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 ба номи Бозор Собир ташкил карда шуд. маълумоти бештар дар матлаби навбатии барнома.
дар асоси нақшачорабиниҳои мавҷуда пайваста аз ҷониби вакилони шаҳриву ноҳиявӣ дар муассисаҳои таъссисоти миёнаи умумӣ мулоқоту вохӯриҳои судманд ташкилу баргузор карда мешавад. зимнан бо ташаббуси комиссия оид ба қонуният, тартиботи ҳуқуқӣ, мубориза бо коррупсия ва маводи нашъавари маҷлиси вакилони халқи ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе дар толори муассисаи таъссисоти миёнаи умумӣ рақами 8 мулоқот бо омӯзгорону хонандагон баргузор шуд. дар раванди чорабинӣ вакилон, намояндагони раисоти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ ширкат намуданд. дар раванди чорабинӣ масъалаи татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таълиму тарбияи кӯдак мавриди баррасӣ қарор гирифт. ин ҳамоиш зери унвони қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таълиму тарбияи кӯдак заминаи ҳуқуқии ташаккули шахсияти соҳибмаърифат ва ватанпарвар ҷараён гирифт. ширкатдорон зимни баромади худ доир ба масъалаҳои муҳими ин самти таълим ва тарбия андешаронӣ намуданд. ҳадаф аз баргузор намудани ана ҳамин ҷаласа ва машваратҳо дар он аст ки ҷавонони саодатманди кишвару алахусус наврасонро дар рӯҳияи инсондӯстӣ ва меҳанпарастиву меҳрпарастӣ тарбия кард ва сатҳи ҷинояту ҷинояткорӣ ва сатҳи ҳуқуқу қонунвайронкунӣ миёни наврасону ноболиғонро кам кард. ва ман фикр мекунам ки пайваста бояд ки дар байни наврасон дар алахусус дар муассисаҳои миёна ва олии касбӣ чунин семинар ва машваратҳо гузаронида шавад. гуфта шуд ки тарбияи насли наврас пеш аз ҳама сармоягузорӣ ба ояндаи давлат ва миллат аст. борҳо таъкид шудаанд ки дар ин самт бояд фаъолияти ҳамаи самтҳо назаррас бошад. дар идома дигар ширкатдорон низ баромад намуда доир ба мавзӯи мавриди назар андешаронӣ намуданд. ҷои зикр аст ки илова ба машғулиятҳои барномавию таълимӣ ташкили чунин ҳамоишҳо барои баландбардоштани сатҳи маърифат дар донишу ҷаҳонбинии хонандагон заминаи мусоид фароҳам менамояд. тақсими шоҳасари безаволи ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ шоҳнома ба сокинони ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ҷараён дорад. ин амал бо иқдоми неки фарҳангпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ шудааст. ин навбат кормандони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Сино дар раванди тақсими ин шоҳкорӣ назми миллӣ ба сокинони шаҳраки 91 ноҳия саҳм гузоштанд. тақсими шоҳасари безаволи ҳаким Абулқосим Фирдавсии шоҳнома ба аҳолии Тоҷикистон ки бо иқдоми неки фарҳангпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз нав ва бо сифати баланд ба нашр расид, намунаи олии арҷу эҳтиром ба таърихи гузаштаи миллати тоҷик аст. ин амал миёни қишрҳои гуногуни ҷомеа ҳамовозӣ амиқ пайдо намуд. дар ин замина роҳбарият ва кормандони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Сино бо тақсими ин шоҳкории назми миллӣ ба сокинони минтақаи 91 ноҳия саҳми хишро гузоштанд. сокинон низ дар ин рӯз тӯҳфаи пешвои миллатро хушу хурсанд қабул намуданд. бояд гуфт ки тақсим намудани шоҳнома ки бо дастури сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳар як хонаводаи аҳолии кишвар бояд дастрас карда шавад, амали шоиста барои рушди маънавиёти ҷомеа аст. ин иқдоми наҷибу камназири пешвои маърифпарвари миллат ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон пеш гирифта шуда. ҳадаф аз он ба таъкиди сарвари давлат пеш аз ҳама эҳёи ҳофизаи тарихӣ, густариши худшиносию худогоҳии миллӣ ва эҳсоси ватандӯстию ватанпарастии мардум ба хусус наврасону ҷавонон мебошад. мардуми кишвар аз оғози татбиқи ин иқдоми ватандӯстона изҳори сипосу қадрдонӣ намуда аз ҷумла таъкид менамоянд ки он ба таҳкими ҳисси ифтихору сарфарозӣ ва масъулияти ватандории ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон мусоидати фаъол хоҳад дошт. ёдовар мешавем ки иқдоми мазкур ҳамчун қадами муҳим дар таҳкими худшиносии миллӣ ва бедорсозии эҳсоси ватандӯстӣ дар ҳар як сокини Тоҷикистон арзёбӣ мешавад. дар китобхонаи миллии Тоҷикистон маҳфили фарҳангӣ бахшида ба фаъолияти эҷодии ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон ва Ӯзбекистон Давлатманд Холов таҳти унвони саҳми Давлатманд Холов дар рушди санъати мусиқии тоҷик баргузор гардид. дар чорабинӣ намояндагони соҳаи илму фарҳанг иштирок намуданд. ҳамкоронамон аз раванди ин чорабинӣ гузориш омода намуданд. дар китобхонаи миллии Тоҷикистон илова ба хизматрасониҳои марбут ба таъмини китоб ҳамзамон маҳфилу ҳамоишҳои илмию маърифатӣ низ дар сатҳи зарурӣ ташкилу баргузор карда мешавад. ҳамоиши навбатии саҳми Давлатманд Холов дар рушди санъати мусиқии тоҷик унвон гирифта буд. дар раванди чорабинӣ роҳбарияти муассисаи давлатии китобхонаи миллӣ вазорати фарҳанги кишвар суханронӣ намуда саҳми ин санъаткори нотакрор ва асилро
در رشد صنعت آوازخوانی ملی تاجیک مهم ارزیابی کردند. شرکت‌داران این همایش ابراز داشتند که فلک کوهستانی ملت تاجیک توسط استاد هنر دولتمند خلوف مشهور گردید. از این لحاظ سهم استاد زنده‌یاد در رشد و انکشاف این ژانر موسیقی بسیار بزرگ است. نام برده یک شخصیت ناتکرار در راه صنعت و فلک‌خوانی بوده، استعداد خوددادی داشت و ژانر فلک را به اوج اعلی رسانیده است. سرودهای او نه تنها در جمهوری تاجیکستان بلکه در دیگر کشورهای فارسی زبان نیز مشهور گشتند. دولتمند خلوف یکی از ستون‌های استوار کاخ بیگزند صنعت فلک بود که تمام عمر پربرکتش را فداکارانه برای رشد و نموی صنعت کسبی صرف نموده است. همچنین در محفل سرودها از ایجادات استاد هنر دولتمند خلوف در اجرای فرزندش لایق خلوف و پیروان مکتب ادبی و فرهنگی استاد پیشنهاد حاضرین گردانده شد. باید گفت که دولتمند خلوف یکی از ترغیبگران بزرگ صنعت کسبی کوهستانی تاجیک محسوب می شود. مورد به ذکر خاص است که با مقصد ارزش‌گذاری به خدمت و زحمت هنرمندان در کتابخانه ملی تاجیکستان منتظم چنین چاره‌بینی‌های سطح بلند تشکیل و برگزار کرده می شود. либоси миллии симои миллат таҳти чунин унвон бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи фирдавсӣ дар ҳудуди ноҳия аксияи тоҷикона мепӯшем доир гардид. дар ин рӯз таълимгирандагони муассисаҳои томактабии ҳудуди ноҳия ба бар намудани пироҳани зебои тоҷикона дар ҳар гӯшаи гулгашти назди сирки давлатӣ ба тамошои ин мавзеъ баромада буданд. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. либоси миллӣ яке аз нишонаҳои асосии фарҳангу тамаддун, таҷассумгари расму оин, нишони зебои парастӣ ва ифтихори миллатҳои гуногуни дунё ба ҳисоб меравад. либоси миллӣ ёдгоре аз гузаштагон буда, аз давраҳои қадим то ба имрӯз зебоӣ ва назокату нафисии худро гум накардааст ва мин баъд низ аз байн нахоҳад рафт. таърих гувоҳ аст ки занон, модарони шарафманди тоҷик дар ҳама давру замон поздори оину анъанаҳои муқаддаси миллат буда, дар ҳифз ва нигоҳдошти фарҳанги аҷдодӣ мавқеи назаррас доранд. бо мақсади гиромидошти фарҳанги миллӣ, тарғибу ташвиқи либоси миллӣ ва фарҳанги либоспӯшии тоҷикон, иқдоми тоҷикона мепӯшем бо иштироки таълимгирандагони муассисаҳои таълимии томактабӣ ва бо унвони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе баргузор гардид. дар ин рӯз дар ҳар гӯшаи назди сирки давлатии наврасон бо бабар намудани либосҳои зебои тоҷикона ба тамошои ин мавзеъ баромаданд. ҳамзамон ҷиҳати пост доштани шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ ки бо иқдомоти наҷибу бузурги пешвои миллат президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба тамоми мардуми сарбаланди мамлакат дастрас карда шуд, дар қисмати дигар наврасон бо иҷрои нақшҳо аз достонҳои шоҳномаи Абулқосим Фирдавсӣ арзиши онро тарғиб намуданд. دانش کمال آدم، خوانش جمال آدم، دانش قند عقل ما، خوانش قند عقل ما. من شاهنامه را با این خاطر نویساندم که زبان فارسی را زنده کنم. маврид ба зикр аст ки иқдоми рӯи дастгирифтаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи фирдавсӣ аввалин набуда пайваста ҷиҳати пост доштани анъанаи қадимаи миллати тоҷик, чунин аксияу чорабиниҳо дар ҳудуди ноҳия роҳандозӣ мегардад. ҷои хурсандист ки солҳои охир таваҷҷӯҳи роҳбарияти мамлакат ба эҳёи ҳунарҳои мардумӣ, ташвиқу тарғиби либоси миллӣ зиёд гардидааст. бояд гуфт ки чунин иқдом имконияти хубе барои муаррифии либоси маҳалливу миллӣ ва эҳёи суннатҳои неки ниёгон фароҳам меорад. мақсади дигари баргузории ин иқдом пешгирии либоспӯшии бархе занону бонувон ва ҷавондухтарон аст ки мутаассифона имрӯз бо тақлид ба фарҳанги бегона либоси ғайр ба бар мекунанд. аз ин рӯ чунин марҳакаҳо метавонанд бо дастгирии волидон, омӯзгорон ва фаъолони ҷомеа садди роҳи бегонапарастӣ шаванд.
тамошобинони азиз, акнун таваҷҷӯҳ намоед ба саҳифаи варзишии барнома. бозиҳои ҳамбастагии исломӣ дар соли 2025 аз 7 то 21 ноябри соли 2025 дар шаҳри Риёди Арабистони Саудӣ таҳти сарпарастии Ассотсиатсияи варзишии ҳамбастагии исломӣ баргузор мешавад. дар мусобиқаи мазкур варзишгарони 57 кишвар аз рӯи 19 намуди варзиш иштирок мекунанд. дар қатори дигар варзишгарон аз Тоҷикистон низ варзишгарони муваффақ дар ин мусобиқа ширкат меварзанд. дар Баҳрайн сеюмин бозиҳои осиёӣ миёни наврасон дар соли 2025 ба анҷом расид. мусобиқа аз 22 то 31 октябр аз рӯи 26 намуди варзиш доир гардид. Тоҷикистонро дар ин мусобиқа 65 варзишгар аз рӯи 12 намуди варзиш муаррифӣ намуданд. варзишгарони мо дар 5 намуди варзиш сазовори 20 медал, 2 тилло, 3 нуқра, 15 биринҷӣ гаштанд. Тоҷикистон сеюмин бозиҳои осиёӣ наврасонро дар мақоми 18 ҷамъбаст кард. бинандагони гиромӣ, инҷо расидем ба фарҷоми барномаи иттилооти вақт. Хайр, саломату сарбаланд бимонед.